ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Чӣ хеле ки шумо медонед, номи ман Қурбоналӣ бардори азиз. Бисёри шахсҳо занг мезананд, савол метиҳанд ки гузашта метавонем ба автобус бирем ё ки ба мошини сабукрав бирем, сарҳада намегардонанд. Илтимос бардори азиз, нафарое ки шуморо аз самолёт мегардонанд, вақте ки загранпаспортҳои шуморо печат мезананд, дар ҳамин ҳолат шумо фақат рисковат мекунед ё ки хубтараш ки наравем, барои бисёриҳоро мегардонанд. Ва вақте ки печат надошта бошед дар загранпаспортотон, баъзеҳо рисковат карданд, рафтанд, гузаштанд. Айнан ман худам шоҳиди ҳамин шидам ки аз 3 нафар рафт, 2 нафараш гузашт, яктиша гардонданд. бисёриҳоро аз самолёт мегардонанд, раҳ қатъ мераванд, баъзеҳош мегузаранд, баъзеҳошам мегардонанд. Ва ин ҳамин савол бениҳоят бисёр метиҳанд, ҳамин саволро ки мана 6 моҳ пеш гардонда буданд ё ки 3 моҳ шид, ё ки аз самолёт гардонданд, қатъи шумо бирам метавонем гузашта. ман як чиз ба шумо мегӯям бардори азиз, мо айнан раҳда фақат таваккал ба худо мерем, мебиёем. ба документ, ба ҳуҷҷат, ба сум гирифтани сарҳадода гузарондан сару кор надорем. ва хоҳишмандое ки ба автобус мехоҳед аз Федератсияи Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон сафар кунед, Хуҷанд Душанбе ҳар ҳафта рейсҳо мешавад, рӯзҳои сешанбе, ҷумъа, расо соати 12 яки обед регистратсия сар мешавад. хоҳишмандон метавонед ба рақамҳои доимии Қурбоналӣ + 992 900 80 84 85, яъне WhatsApp аст, муроҷиат кунед ва ҷои худтонро бронировать кунед, озод сафар кунед. ва инчунин хоҳишмандои мошинои сабукрав, яъне расо рӯзи 26 числа аз Федератсияи Россия шаҳри Москва мошини сабукрав мебирояд прямой рейс Душанбе. Метавонед муроҷиат кунед, ҷои худтонро бронировать кунед. ё ин ки хоҳишмандое ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе мехоҳем ба Федератсияи Россия шаҳри Москва сафар кунед, расо рӯзи 27 числа мошини сабукрав мешавад, 6 нафар ҷои нишаст дорад, мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Савол метиҳем бисёртар, багаж чанд қадр? Мошинои сабукравда багаж то 20 килоро метавонанд бигирен, то ки дар сарҳадо хутонда, яъне мушкил нашавад гузаронданаш, ва автобусда аз 20 то 30 килоро. видеои ояндада беҳтарин мошинҳоро пешкаши шумо мегардонам. ба ҳамин хотир подписатсияро фаромӯш накунед, то ки аз мошинои оянда хабардор бошем, бибинем ки кадом мошино яъне сафар мекунанд ба Федератсияи Россия шаҳри Москва. ва автобусҳо бошад мисли пештара ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе аз Федератсияи Россия шаҳри Москва ба Тоҷикистон Хуҷанд Душанбе, ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе ҷумъа аз Душанбе Хуҷанд ба шаҳри Москва.